роналду ва ҷорҷина родригес пинҳона никоҳ карданд. баҳси ногаҳонии ҳабиб нурмагомедов ва ислом махачев. рафтем. криштиану роналду футболбози португалии дастаи ювентус бо ҷорҷина родригес дар марокко ё худ мағриб пинҳона никоҳ ва тӯй барпо карданд. ин дар ҳолест ки аз ин базм на ягон акс ва видео то ҳол пахш нашудааст. сабаби пинҳона тӯй барпо кардани роналду ва ҷорҷина дар муносибати нохуб миёни модари роналду ва худи ҷорҷина будааст. хотиррасон мекунем ки роналду ва ҷорҷина аз соли 2016 инҷониб бо ҳам зиндагӣ мекарданд ва соҳиби як фарзанд низ ҳастанд. роналду дар маҷмӯъ соҳиби 4 фарзанд аст ва охирин аз ҷорҷина родригес тавлид ёфтааст. ҳабиб нурмагомедов зери як навори дӯст ва ҳамтои худ ислом махачев шарҳи аҷиб кард, ки истифодабарандагонро ба ҳайрат афтонд. дар ин навор ислом махачев бо падари ҳабиб нурмагомедов як нав муҳорибаи шӯхиомез мекунад, ки дар ин миён мисле ки ба ҳабиб ин амали ислом номаъқул мешавад ва ба суроғаи ислом чунин шарҳ навист: аз рӯи падар ва ҳавлӣ дар пешонӣ мепаронам. мо намедонем ин ҷиддӣ буд ё шӯхӣ, вале то ҳол дар мавриди муносибати зурҳои UFC чизе маълум нест.